салом бинандаҳои азиз, умедворам ки хуб ҳастед. дар ҷаҳони муосир технология ва интернет ҳаёти моро дигаргун кардаанд. ман имрӯз мехоҳам ҳамаи шуморо аз як хатари хело калон наҷот диҳам. баъди тамошои навор сабтро ба ёру дӯстони худ ирсол намоед, то онҳо дар чунин домҳо гирифтор нашавад. моддаи 241 дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ин модда барои пешгирии ҷиноятҳои ғайриахлоқӣ, яъне порнография баррасӣ шудааст. паҳн намудани акс, садо ва наворҳои порнографӣ ки имрӯзҳо занҳо ва мардҳои бадахлоқ дар WhatsApp, Telegram, Instagram ва дигар сайту сомонаҳо равон карда истодаанд, зинҳор ҷавоб нагӯед. онҳоро аз сайти худ маҳкам кунед, то дар домашон гирифтор нашавед. ин як хатари хело калон аст, дӯстони азиз. мисли ин моддаҳои 138, 139, 141 ва чандин моддаҳое ки ҷинояти хело вазнин ва хело шармандагӣ аст. ба шумо тавсия метиҳем як маротиба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистонро хонед, то ин ки нодониста ҷинояте кардаву пушаймон нашавед. дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 19 надонистани қонун инсонро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намекунад. аз ин сабаб ҳамчун як дӯсту бародаратон шуморо бохабар кардем. дар паноҳи худо. агар чизе болотар аз зиндагӣ бошад, пас он саломатӣ аст. агар чизе вазнинтар аз марг бошад, пас он беморӣ аст. саломатии ҷисм беҳтарин неъмат аст. хуб, шуморо тавсия метиҳем ба ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ барои фарбеҳӣ, харобӣ, риш, мӯи сар, простата, геморрой, гурда, меъда, хунукӣ, нури чашм, иммунитет ва қувват кардани мардҳо, варзишгарон ва барои тамоми дардҳо таҳвил, яъне доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия. агар шумо аз номи мо, яъне Садои умед, дору харидорӣ намоед, ҳиҷома дар шаҳри Москва ройгон, яъне бе маблағ гирифта мешавад.